ана ин навори мо боша барои бачаҳои Mercedes свор. Mercedes E Classic 2007 кожни салон, обогрев сидельник, полный панорама. Состояниш фули фул, аммо як чиз аст ки номрош тоҷикиянд, яъне қарор дорад дар Москва. Як момент аст алиш мешавад, шояд ягон мошини Москва қати алиш кунад ё ягон мошини дига пешниҳод кунӣ ай Тоҷикистон. Нархш боша 800,000 ай. Нархш боша 800,000. Аз нуи бобоҷон гап зани. Ина ман шуморо нишон дода истам. Мошина дресарш ки гуфтам сиёмка ко. Гарчанде сиёмка мо качество безеб омад, аммо ҳаракат мекунем ба шуморо гап занем. Мақсад дӯстон азиз, ҳар мошине ки ман реклама мекунем илтимос, сад илтимос ҳамёро усто қати бибине. Бе усто набине. Агар наги бобоҷон я мошин хама айҷо медун вай соҳибаш таърифш мекунад туғри. Вақте таърифш мекунам мо ба воситаи сухани мусалмоним тоҷикем бовар мекунем. хуб баъд 100 бор мегӯем. баъд илтимос 100 илтимос дӯстон азиз хоҳиш мекунам ҳамаи навора паҳн кунед. шояд шахсое ки шумо баъзе мепурату дигар мошино аммо любителои Mercedes ҳастан, илтимос ҳамаи навора паҳн кунед то ба воёрам бараса. аз шумо чӣ мешавад? Я лайк комментария хуб. тоҷикем ҳамдигаре бо дастгирӣ кунем. бародар боз мегӯм нархаш 800,000. мошин қарор дорад дар хиди Москва. бо чиша бигӯм хай мотор ҳамаш моторш бас 7.5 ая моторш 7.5 бензин. ҳар ки бо любителои Mercedes хичон медона. мутаассифона дар Москва нест, ман дар Тоҷикистон бигирам озе бигем ай пеш сиёмкаш кунам. занг бизанед ҳадми Mercedes фори аз нуи бобоҷон салом гӯя. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. навор дуроста шуд бахш кам деҳ хони сиёмка мена. ассалому алайкум.